Сари масъала, ту мегӯӣ, иҷа ман майда будам, уҷа памперс доштам, иҷа ман соска мемакидам, и айби ман нест, ӯ айби ман нест, иш айби ман нест, иш. Охия, оддитарин чиз агар бигирем, ки ҳамин ҳукумата оилавӣ кардагиян, инамиш бас аст. Давоми гапша мегум, нигоҳ кун. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Ором, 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 биё. Саволша ма фаҳмидам, хитам саволша фаҳмидӣ, не ки намехоҳӣ ҷавоб додам ва Ман ҷавоб метавам, биё, ман наметарсам ҳечка, биё. Шуморо медонам, 100%. Ман медонам шуморо, ки дарс метан. Нигоҳ кун, маънои гап шамиае, ки шумо зидди ҳукуматен. Хоб. Шумо имрӯз карта ҳуй кардагиен ва айне чате ҳастае, ку айирам сум кор мекунен ва як моҳа дар Ютуб ман худам ҳисоб кардагиам, зиёдаи 15-17 ҳазор долларай бестоли не нагу. Валлоҳи қасам, дурӯғ мегӯӣ. Бесто, сабр кун, бесто. Ба валлоҳи қасам, агар дурӯғ нагӯӣ, рӯта сиёҳ мекунӣ, рӯта сиёҳ мекунӣ. 15 ҳазор дар куҷо аст? Дурӯғ мегӯӣ. Биё, давомаш. Чатам сум кор мекунем бестоли. Овозом омадестай? Биё. Ай чатам сум кор мекунем, карта монда барои наму ёрдами наме чизо. Нигоҳ, шумо оли дар инсонҳо ягон чӣ додагӣ нестен, дар мардум ягон чӣ додагӣ нестен, уже ай мардум сум гирифтестен. Як ҳукумати давлатира бугӯ, як коргари давлатира бугӯ, ки карта ҳой карда мегӯяд, дар шоти мо сум партов. Тамом, бес, тамом, тамом, тамом. Ман мегӯм, ман мегӯм. Саволи ман. Як намояндаи ҳукумата буд, ки карта ҷамъ карда боша аз ҳисоби мардум. Халос, дар ҳамаи бемории коронавирус чанд миллиард миллион доллар аз ҳисоби созмонҳои хориҷӣ барои мардуми Тоҷикистон кӯмак шуд? Чанд миллион доллар? Ҳамун кӯмакҳо куҷо рафт? Биё. Гӯш кун, бес, кӯмакоша ба номи Аллоҳ, модари ма кӯмак гирифтагия, ина дар болои сару бес. Гӯш кун, ина ба худо, хоҳари ма инамҷа шоҳидай, ба худо қасам, ода ёрдам кардагиям, ки буд. Мо ягон ҷода шикоят накардем, просто дармона омадан, тахтах кардан, гуфтанд, ки ҳамин шавҳари шумо нест, ай холаҷон, ина ма имзо кунем, бигирем. Ба худо, ор додагиан, рӯған додагиан, ҳамада намерасанд, 9 миллион нафарай. Ӯ рӯз ман ба номи Аллоҳ қасам, дар тори сар, дар тори сарам Аллоҳ ай, ман рӯзадорум, намоз ман мехонам, алҳамдулиллоҳ, и минат нестай. Ба номи Парвардигор, мо да ёрдам кардагиам, ба номи Парвардигор. Дигаро да ёрдам накард, ба чӣ? Бесо, бесто, бесто, сабр кун, сабр кун. Ман 100-та мисол, 100-та навор меорам, ки помощь, кӯмаке, ки аз Хитой, аз Эрон, аз дигар кишварҳо гирифтанд, ба номи домодҳои Раҳмонов ба Кулоб рафта доданд. Наворҳош бо тамоми аснод дар тамоми шабакаҳои ютубӣ ҳастай. Кӯмаки мардума гӯё домоди Раҳмонов барои мардум кард. Ия чӣ мегӯй? Даврае як дақиқа, фаҳмо. Кӯмаки, бесто, кӯмаки хориҷира овардан, дар номи домоди Раҳмонов оформить карданд, гӯё домоди Раҳмонов барои мардуми Кулоб кӯмак кардааст. Ия чӣ мегӯй? Бес, ман ира факт намедонам, факт. Намедонӣ? Ман медонам, ман медонам. Ман гапи тура факт намедонам. Вақте ту гуфтӣ, мара кӯмак карда, ман факт намедонам ура. Вақти саволи мара факт намедонӣ, ман намегум, факт нестай. Пас ту дурӯғ мегӯӣ. Нишон те барои ман кӯмака, нишон те кӯмака, нишон те, биё, нишон те. Ту танақл накун, ман нишон метем. Ман ҳозир навора, картинкара, чизе ки кӯмаки башардӯстона овардагианд, аз ҳисоби мардум ба номи домоди Раҳмонов кардан дар минтақаи Кулоб, нишон метавм. Мебурой, мегӯ ба ҳокумат, ки эй ҳукумати золим, чаро моли мардума шахсӣ кардӣ? Мегӯй? Ман то пагара, бес, ман то пагара инам хеле ҳисобасад мекунам. Ман дурӯғат намегӯм, факт, далелош хати мебурам, ки ту ай ҳами ча чанд сум кор мекунӣ, ай ютуба чанд сум кор мекунӣ, ба мардум ҳар рӯзра чанд сумӣ мепартоям. Баъд ҷиноят аст. Ба худо қасам, накуш, мардакии гап оши шавад. Ман намекушам. Давлатаку 10 баробар зиёд кунам. Просто моҳи шарифи Рамазон ай, ба Аллоҳи қасам, ягон ҳадис тумада оварда наметавонӣ, ки дар моҳи шарифи Рамазон як оила, фарқ надора вай чӣ кор мекуна, намекуна, як оиларо таъқиб кунӣ. Кӣ мега ҳақ надорум? Ту аз гиҷо гирифтӣ? Э, бесто, бесто, дар моҳи шарифи Рамазон, э бесавод, сабр кун, э бесавод, сабр кун, сабр кун, сабр кун. Дар моҳи шарифи Рамазон Раҳмонов ҳамроҳи лашкараш соли 2012. Рафт, 24та аз беҳтарин ҷавонои Бадахшона кушт, 24та. Модари бадахшонӣ то имрӯз мегирия. Ман ҳозир аз мардуми Бадахшон хоҳиш мекунам, бидроянд, гапи мара исбот бикунанд. Магар дар моҳи Рамазон набуд? Майлиш, соли 2012 ма таваллудам 95, ма очен 17 сола, умуман дарак надорум. Бигзор. Нуни ҷав боҳна, не, нуни ҷав боҳна, нуни ҷав боҳна. Вақти баланд мегузем, нуни ҷава боҳна мекунем. Ман 17сола будам, ман 18сола будам, ман ёд дорам. Пас саволи маро ҷавоб деҳ. Пас гуноҳро ба сари мо меорем. Дар моҳи Рамазон ягон ҳадис набуда, дар муқобили оила гап занем. Пас дар моҳи Рамазон ягон ҳадис нест, ки мардума накушани? Ё ира чӣ мегӯй, ира чӣ мегӯй? Нест. Бародар. Кадом савол да? Гӯш кун, бародар. Муҳаммад Кабирӣ Қатӣ Атовуллоев дар як барномаи яксоатааш, мара гӯш дорӣ? Бура, ура бугу. Ман ба Муҳаммад Кабирӣ коре надорум. Ман кор надорум, ӯ як ҳизбу ҳаракати дига аст. Ҳизби ҳаракати дигаре не, ки валлоҳи қасам, шумо дар ҳамиҷа ҳамдигарта мегӣ, ман кор надорум, не, ки дар любой прямой эфиртон, дар любой чизтон ҳаматон якҷоя. Ноли гӯш ки, Муҳаммад Кабирӣ Қатӣ Атовуллоев дар як баромадаш, Атовуллоев вақте мегаша, ки ҳамон одамои ту мара таҳқир, буҳтон задан, мега, ки ман ягон коргар, ма ягон ҳамкор ма нагуфтам, ки тура таҳқири буҳтон занам. Агар зада бошанам, ман ай ту узр мепурсам. Нигоҳ кун, як Кабирӣ. Несто, несто, агар ту соли нест, соли 2012, сабр кун, не, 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 бесто, бесто, ту мавзӯи дигаст набар, овоз нестай. Соли 2019, соли 2019 дар зиндон, дар зиндон, соли 2012, бес, 2019 ту мегӯй, ман дар 2012 кӯдак будам, шир мехӯрдум, даҳан бӯи шир мекард, майда будум. Ҳозир калон шуд. 2019 да дар зиндон 12 нафар ё қариб 18 нафар аз тарафи ҳукумати Раҳмонов кушта шуд. Дар зиндон бечорао дастошон баста буд, зиндонда куштаншон. Моҳи Рамазон буд. Ҳолиам дар бӯи шир мекард, кӯдак будӣ ё ки калон будӣ 2019? Овоз мебиёя? О. Ана ҳами саволи шумо да ман ҷавоб додам. Ин не, ки бо мекишохӣ. Ҳамун саволе, ки ман ҳозир гуфтаистам, ҳамун саволе да ман ҷавоб додастам. Ман бо мегӯм, Муҳаммад Кабирӣ, Муҳиддин Кабирӣ Қатӣ Атовуллоев гап задагиай. Ҳамин саволи туда ҷавоб ай. Илтимос, гапи мара накуш. Ҳеҷ кардабари накӯ, бе каса суҳбат кунем. Салом алейкум, трам. Ябор, ябор, ман омадан набудам. Я чира мегӯм, я чира гуфтӣ, ки дар кадом ҳадис омадагиай, бес, дар кадом ҳадис омадагиай, ки мисол гирем, ана дар Рамазон як оиларо таҳқир кунӣ? Ҳам хел аст. Дар тамоми таърихи ислом омадагиай, Рамазон рӯзадор саҳобаҳо мебиромаданд, зидди душманон меҷангиданд, дар ҳолате ки душман ҳамлаш мекард, вақте ки дар ҷое ки буданд. Таърихи исломиро исбот мекунад: вақте ки душман ҳамла мекард, шамшера мегирифтанд, зиддиш меҷангиданд. Дар ҳолате ки имрӯз Раҳмонов душман дар даҳаи Рамазон тоҷика мекуша, тоҷика мекуша, мо имрӯз мехезем, бигем, дифоъ мекунем, яъне ҳамлаш мекунем. Ягон далели дига бо биёрмад, ки чӣ хел дар таърихи ислом вақте ҳамла мекарданд саҳобаода, аму ҷои исломида шамшер мегирифтанд, мебомаданд, зидди душман меҷангиданд? Ман ҳадис хондагиам, 100%. Ман ҳадисо дидагиам. Оли ҷавоби ту мантона. Ман дар Тоҷикистон озодум. Ина свет, ина омоз бе ома нишонам метум, ина. Бародар. Овадиди, ака, бес, бес. Бес, охи, бес, охи. Ту ба худо тутикал тутмоникал хондести, мефаҳмӣ? Ту инам репт кардести ҳами барномара. Ман тамошо дорам, ку ҳами барномата дар реп, дар реп табдил додести ҳами барномара. Яъне ки ту сари масъала суҳбат кардан натонистести. Сари масъала ту мегӯӣ, иҷа ман майда будам, уҷа памперс доштам, иҷа ман соска мемакидам, и айби ман нест, ӯ айби ман нест, иш айби ман нест, иш. Охи, оддитарин чиз агар бигирем, ки ҳамин ҳукумата оилавӣ кардагиян, инамиш бас аст. Оддитарин чиз, чӣ хел духтараш дар парлумон, бачаш дар парлумон, домодош дар як ҷо, мисол, як ду вазифада як инсон кор кардан мумкин нест. Як Рустам Эмомалӣ, раиси федератсияи футбол, раиси федератсияи футбол, раиси шаҳр, раиси парлумон, сета вазифада кор кардеста як Рустам худаш. Ту реп хонда гаштай дар инҷа, мисол. Дига одам нест. Дига одам нест дар Тоҷикистон, ки як наркоман дар се вазифа аст. Дига одам нест. Шумо ягон бор ягон программатонро дар мардум нишон додагем, ки агар ба садри қудрат меомадем, чӣ кор мекардем? Шумо фақат Бестози программа, инами халқ, инами халқи муҳоҷир, унаму инсонҳо ихтиёр мекунанд программаро, чӣ хеле зиндагӣ маъқула, конститутсияра, конститут. Оли гӯш кун, оли гӯш кун, инами конститутсияра, оли гӯш кун, репш накун. Инами конститутсияра ку дил хошаку халқ ихтиёр мекуна, менависа ҳар инсонҳо. Инами конститутсияи нав ихтиёр мекуна, нав тура, инами китоби нав, ки мисол чиҳо бошад дар уҷа: дин то куҷо озод боша, мазҳаб то куҷо озод боша, санъат то куҷо озод боша, фарҳанг то ҳама. Инамира ку халқ ихтиёр мекунад, унаву программа ҳаст. Аввалин программаи мо инами авлодбозиро айбайн бурдан аст. Инами авлодбозира, як инсон дар се чор вазифа кор кардан, намедонам, ис бизнес, алюминзаводу, бо раиси банк шидану, муовини раиси банк шидану, намедонам, самолётҳоро шахсӣ карда гирифтан, инамира айбайн бурдан аст. Аввалин программаи ҳаракат аст. Чӣ мегӯӣ, бо ягон гуфтанӣ дорӣ дар ин барнома? Ҳамин барнома нест, беҳтарин программ, беҳтарин программ барои мардум лозим аст. Чӣ мегӯӣ? Ҳама гап задӣ, басай. Ҷавобша бугӯ. Зиндагии Ливияра шумо медонед. Охирон суханом, Ливияра. Охи, мара гӯш кун, дар Ливия пайдо шудан ту таваллуд набудӣ. Ту айгиҷо бо Ливия гап мезанӣ? 2012 сола мегӯӣ, ман таваллуд набудам. Репш нак, гӯш ку, ту 2012-ра мегӯӣ, ман трусик мепӯшидим, памперс қатӣ мегаштам. 2012 Бадахшон дар пеши чишмат киштам, мегӯӣ ман намедонам. Ливияда чӣ кор дорӣ? Ливия чанд қай ту дурай? Чӣ кор дорӣ ту дар Ливия? Ту дар тай фукт Бадахшона киштагиян, мегӯӣ ман памперс доштам, соска мемакидим. У вақто Ливияра чӣ кор мекунӣ ту? Ту Тоҷикистона бугӯ. Ту Саидмурод Давлат фаҳми, ту туҳмат кардӣ, инаи туҳматш кард, ту бо дастгириш кардӣ. Ман видеои шуморо дидам. Ҳамун одама ку, ба номи Аллоҳ, ай ҳамаи шумо ку бой бачаи тоҷик. Гӯш ку, Саидмурод як тараф бимон. Астанаев, як дақиқа, бародар Астанаев, як дақиқа. Ман ҳамун Саидмуродро туҳмат накардам. Ҳамун мардак худаш бесто бесавод, ҳамун мардак ба забон гуфт, ки сиёсатмадор бояд иваз шавад, рақсу бозӣ аз байн биравад, роҳбаро бояд иваз шаванд. Ман гапе ки ӯ мардак ба даҳанаш гуфтааст, мудоми мардак нест, ҷавоб дода наметавонад. Дар ҳарфиш барои чӣ мега? Ӯ мардак худаш ба забони худаш гуфт, ки сиёсатмадор иваз шавад, сиёсати кишвар иваз шавад, рақсу бозӣ бояд иваз шавад. Ҳамон китобе ки мо дорем, садсолаҳо басай, мо бояд ба тиҷорат, ба бизнес бигзарем. Пас сиёсатмадор ки аст? Раҳмонов, ҳукуматаш, оила аст, бояд иваз шавад, иваз шавад. Ман гиҷо туҳмат кардам? Ай. Не, и бача, бовар ку, инами бигем, ки куҷо шид, ина омад, ина хуш омадӣ. Ту реп бихона, ида ягон репи соз бихоне. Фарҳанг надорам, ами хурдеса, гумш ки хок ту сари бесаводу. Не, бовар ки, оғои ки Беҳрӯз, бибинда, мега, ки ман Бадахшона ёд надорам, Ливия гузаштиста. Охи, ту Ливияда чӣ кор дорӣ? О Саймрода чӣ кор дорӣ? О ту дар тай фуку тоҷикора киштанд, миллата киштанд, миллат қатл шид, ҳукумат авлодӣ кардан. Як Рустам се чорта вазифара гирифта. Агар як инсон чӣ хел дар як рӯз чор кабинет шишта кор мекунад? Як душӯи, намедонам, Озода чор вазифа дора, як Озода се вазифа дора, як тахминаш 12 вазифа дора.